ассалому алайкум тамошобинон ва шунавандагони азиз, шумо дар ин видео оид ба мавзӯи седонаи сиёҳ, фоида ва зарари он маълумот мегиред. То охир моро гӯш кунед, ба видео ҳатман лайк монед. седонаи сиёҳ иммунитетро мустаҳкам мекунад, вирус, бактерия ва занбурғҳоро нест мекунад, аз стресс халос карда ҷараёни фикркуниро хуб месозад, дардро боз медорад, ҷигарро ҳимоя мекунад, паразитҳои рӯдаро дафт мекунад, кислотаи меъдаро паст мекунад ва системаи ҳозимаро беҳтар месозад, фишори хунро паст менамояд, афзоиши ҳуҷайраҳои саратонро суст мекунад ва пайдо шудани онро пешгирӣ мекунад, нахҳои мӯйро барқарор месозад, шири модарро зиёд мекунад, аз организм токсинҳоро хориҷ мекунад, дар бемориҳои аллергия фоиданок мебошад, бемориҳои пӯстро табобат мекунад, системаи гормоналиро барқарор месозад. акнун тарзи тайёр кардан ва истифода бурдани он барои баъзе бемориҳоро мо ба шумо мегӯем. Масалан, барои паст кардани фишори хун тухми седонаро то хока шуда майда карда, хокаи ҳосилшударо дар 1 стакон оби ҷӯш омехта аз ноништа пеш менӯшанд. барои дарди дандон хокаи седонаро бо равғани зайтун то ташкил шудани массаи хамирмонанд омехта карда ва ба дандон бимолед. барои бехобӣ низ дар 1 стакон шири илиқ, 1 қошуқи чой, асал ва ҳамин миқдор тухми седонаро ҳамроҳ карда бегоҳи рӯзӣ пеш аз таом менӯшанд. дар бемориҳои пӯст равғани седона ҳар рӯз дар ҷойҳои шикаста молида мешавад. дар шамолхӯрӣ тухми седонаро майда карда дар зарф бо об ҷӯшонед ва сарро бо сачоқ пошида дар буғаш 10 дақиқа нафас гиред. акнун мо шуморо дар ин ҷо огоҳӣ ва ба зарарҳои седона шинос мекунем. иҷрои ин амалҳо барои занони ҳомиладор манъ аст, зеро он боиси кашишхӯрии бачадон мегардад. инчунин барои бемороне ки трансплантсияро гузаронидаанд номумкин аст. сабаб он аст ки седона иммунитетро баланд мебардорад ва дар натиҷа аъзоҳое ки ба таври ҷарроҳӣ гузошта шудаанд осеб мебинанд. истеъмоли асҳа зиёд метавонад ба рӯдаҳо ва меъда таъсири манфӣ расонад. ҳама седона ҳам ҳақиқӣ нест. навъҳои заҳрноки он низ мерӯянд. барои иҷрои ин тавсияҳо аввал бо шифокор маслиҳат пурсед. ин буд маълумот каме дар бораи хосиятҳои шифобахшии седона. ба видео лайк монед, ба канал обуна шавед, дӯстони худро ба ин канал даъват намоед.